турист ай Германия омадагӣ будай? Тарбузи мара накафоле. Иҷа дарвоз упара кӯҳҳои Афғонистон. Иҷа кати дайро мегзара. Иҷа Тоҷикистон, уҷа Афғонистон. Ина иҷада турист ай Германия омадагӣ будай? Дальше намедонам куҷои рафтестай. Where you now going to? Kalaykhum. How many kilometers to Kalaykhum? I don't know. Today I go stay overnight somewhere on the road. How many days you are in Tajikistan? 5. 5 days And at Dushanbe? 4 weeks. Nice. И табиати зебо бода иҷа зеботар будай. Айдайро усу шаҳрвандои Афғонистон зиндагӣ мекунанд уна маҳаллошон кӯҳҳоро бине, атмосфера бине. Ана иҷа кӯҳҳои мо. Вадапада диде? Як бор ба тагиш бигзарем. His kids at home so he can get back. И водопад бо боло дамастай. Источник шаёвем. Ба болоя нами санг браум. Бисмилlah. Lucky girl, she got married to a boy like you. She could kick you Мазор. out if she ever Хоти. about all the Дуробак tell дай. me that you do. Dirty, dirty boy, you know everyone is talking on the sea. I hear them whispering about the places that you be, and now you don't know how to keep your business clean. He sat back while she's dropping it, she be popping it, yeah, she put it down slowly. Oh, oh, he left his kids at home, so he can get by. Mommy don't know that he's getting hot Mardım ya. at the body show.
ҳард алло сарқ истоб салқинак бози бегонӣ шудаистай ҳама ҷо сабза уҷа сабза уҷа дарвозаи Афғонистон ай дарё усу ва дарёи панҷ ба мобайни дарвозаи тоҷикову дарвозаи афғон ҷои хуби май да уҷа палаткаи рафиқам иҷа стол дар иҷа об мегзара мерава ай кӯҳ мебия ва иҷада дег раҳҳо бениҳоят нағзаи нав кардагианд то ҳамун охира ина парки Вамарленд дар Дарвоз ина уже хушомадед мон гуфтестиям Парижда дохил шудем уже эра ки задай хеле тақати раҳи нав мешавад уҷа хонаи афғоно масҷиди Афғонистон пости Толибон на парчами Толибон ин ҳайкали муъмин қаноат дар Дарвоз дар маркази Дарвоз дар бари ҳайкали муъмин қаноат осорхонааш қарор гирифтааст инаи овабине бениҳояти бадай бениҳоят аҷоиби бадай овабине и ови яххай ови чашма мебия и чашма айҳе ӯ боло мебия аиҷада боша ма ҳозир мерам далиш мерам усу тобистон ай ҳам хахнакай ки шамол дарини кӯҳода ин раҳ камтар хинтарак буд биромадемуш далшак нозикай пиёда меравем и ова бине э бох тарбузи мара накафоне шуруб қапе и хабаланди биромадем монда шудем